ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Сараввал ҳамаи шуморо бо фарорасии моҳи Рамазон табрику таҳният гуфта аз даргоҳи Яздони пок ба ҳар яки шумо тансиҳатӣ, хонободӣ ва имони комилро таманно дорам. Ба ҳама маълум аст ки ин моҳ моҳи муборак аст ва моҳи хайру саховат, моҳи баракат аст. Аз ҳамин сабаб мо якчанд иқдоми наверо пеш гирифтем. иқдоми нави мо чунин аст: мо тасмим гирифтем телефонҳое ки мардум зиёд ба он эҳтиёҷ доранду харидорӣ мекунанд, ҳамон моделҳоро интихоб намудем. Якчандтоашро ҳам нархашро арзон кардем, ҳам доставкаашро бепул ва баъзеашро бошад доставкаашро то охири ҳамин моҳ, яъне моҳи Рамазон бепул намудем. иқдоми дигари мо ин аст ки аз ҳамин рӯй сар карда касоне ки аз мо телефон харидорӣ мекунанд ва моро ба дӯстону наздикони худ тавсия медиҳанд, мо хизмати онҳоро қадр карда аз сари ҳар як телефон ба онҳо 200 рубл ба номери телефон ё ин ки ба картаашон мегузаронем. Масалан, шумо имрӯз аз мо як телефон харидед ва ба дӯсти худ ё як шиноси худ тавсия додед ки ман аз инҳо телефон харидам, телефони хуб аст, ту ҳам метавонӣ харидорӣ кунӣ. Агар ӯ занг зада аз мо телефон харидорӣ кунад, мо ба шумо 200 рубл дар номери телефонатон ё ин ки ба картатон мегузаронем. Ин иқдоми мо бемуҳлат аст, вале телефонҳое ки арзон намудем то охири ҳамин моҳ, яъне кӯшиш кунед ки дер накунед. Биёед хай гапро дароз намекунему, ба мақсади асосӣ мегузарем. дар ҷои аввал мо гузоштем Redmi 5 Plus, яъне 64 гигабайташро. Чӣ хеле бисёре огаҳ ҳастанд, дар моҳ ин телефон нархаш 11200 рубл меистод. Аз ҳамин рӯй сар карда то охири ҳамин моҳ ин телефон нархаш 10490 рубл меистад. Инчунин доставкааш ҳам бепул аст. телефони дигар бошад Samsung Galaxy A10C. ин телефон серхаридор буда, мардум зиёд ба он эҳтиёҷ доранд. Нархаш аввалан хай каме арзонтар буд, боз қимат шуд, яъне 14490 рубл дар моҳ меистод. Аз ҳамин рӯй сар карда ин телефон нархаш 13990 рубл меистад. Инчунин доставкааш ҳам бепул аст. телефони дигар бошад Honor 9 Lite. ин ҳам бисёреҳо огаҳ ҳастанд, нархаш 11000. аз ҳамин рӯй сар карда нархи ин телефон 10490 рубл, инчунин доставкааш ҳам бепул аст. телефони дигаре ки мардум зиёдтар ба он эҳтиёҷ доранд, ин Samsung Galaxy A50. имрӯзту зиёдтар аз ҳамин телефон мардум харидорӣ мекунанд. ин телефонро бошад мо танҳо доставкаашро то охири ҳамин моҳ бепул намудем, яъне нархаш 17490 рубл, доставкааш бошад бепул. телефони дигар бошад Redmi Note 7, яъне ин якчанд моделҳо дорад, 32 гигабайт, 64 гигабайт. хулоса ин телефонро ҳам мо доставкашро то охири ҳамин моҳ бепул намудем. дӯстони азиз, зудтар шитобед, чунки ин иқдоми мо то охири моҳи ҳамин Рамазон аст. кӯшиш кунед ки телефонҳоро бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ намоед. ба шумо барор мехоҳам. худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз бо Муризҷон ҳамин телефонҳое ки бачаҳо заказ карда буданд ҳамаша ҷамъ кардем, равон кардастем. баъзеҳош дар ин ҷо кушодагӣ ҳастем ва бачаҳо хоҳиш карданд ки мо стекло занем, ба он хотир чандтоша кушодем. баъзеша аккаунт ҳам бачаҳо мегӯянд зада равон кунем. баъзе мардҳои Мубориз Аҳадов стекло зада истааст, ҳамчун баъзеҳоша аккаунт настройка мекунад. хайвана инош телефонҳое ҳастанд ки 64 Note 7 инош наванд, бачаҳо хоҳиш накарданд, мо ҳам нига накушодем. Redmi 5 Plus яке аз беҳтарин телефонҳое аст. инаш бошад A50, инаш Honor 9 Lite, беҳад аз ин ҳам зиёд бачаҳо заказ мекунанд. ҳозир Samsung Galaxy A30-ра Муборизҷон стекло заданд. инаш чия задеси ҳозир? Note 7 стекло. ман дӯстони азиз, бачаҳо занг задаистанд, заказ кардаистанд. кардомеша ки дар Москва бошад курьер хати равон кардаистем, кардомеш ки дар тамоми дигар областҳо бошад почта Россия хати то назди почтаи наздиктарини хонашон равон кардаистем. ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занем, заказ кунем, беҳтарин моделҳоро шумо дар совет метиҳем. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. имрӯз рӯзи ҷамъ кардани заказҳои бачаҳо тариқи почта. масалан A50-ра чӣ хел мо упаковка карда равон мекунем. мана ин хел стеклошам дар ин ҷо ҳаст, хушрӯ печонида.
поёнаш да чихолаш ҳам монда, баъзеҳо чихол ҳам заказ мекунанд. Манам хеле хушрӯ ҷой карда, коробкаро маҳкам карда поштақатӣ равон мекунем. Масалан, ҳанҷа ҳаст Одинцова заказ шудагӣ, Санкт-Петербург заказ шудагӣ, боз Санкт-Петербург заказ шудагӣ. Ин тараф мебинем Сочи, холоса ҳамин хел ҷоҳо заказ шудагӣ, чанд коробкаҳо да якта Note 7 заказ шудагӣ қатъи стеклош, баъдан инҷа боз заказ шудагӣ A50 қатъи стекло, баъд боз A50 стекло. Ин камераҳои худамон аст, намефурӯшем. Телефонҳое ки мебинед, рақами телефоне ки мебинед дар рӯи экран, занг занед, харидорӣ намоед, агар хоҳиш дошта бошед, дӯстони азиз.